24 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бинои муҳташаму бошукӯҳи Театри Миллиро мавриди истифода қарор доданд. ифтитоҳи ин кохи бошукӯҳи фарҳангу ҳунар барои мардуми Тоҷикистон рӯйдоди муҳим ва хотирмон ба ҳисоб меравад. Театри Миллӣ бо ташаббуси бевоситаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида, ҳамчун тӯҳфаи арзишманди ҳукумати мамлакат ба мардуми Тоҷикистон ва аҳли фарҳангу ҳунар ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ мегардад. Театри Миллии Тоҷикистон бо тарҳи нодир, меъмории муосир ва ороиши миллӣ дар маркази пойтахт қомат афрохта ба яке аз бузургтарин ва зеботарин муассисаҳои театрии минтақа табдил ёфтааст. андешаи меъморӣ ва ороиши ин кохи ҳунар бо пешниҳодҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайванди мустақим дорад. Театри Миллӣ акнун танҳо як бинои наву муосир нест, он қасри бузурги санъат, макони эҷод, саҳнаи орзуҳо ва рамзи эҳтироми давлату ҷомеа ба фарҳанг ва ҳунари миллӣ мебошад. бинои муҳташами Театри Миллӣ дар яке аз мавзеъҳои зеботарин ва марказии шаҳри Душанбе дар ҳамҷаворӣ бо осорхонаи миллӣ ва боғи парчами давлатӣ бунёд гардидааст. ҷойгиршавии он дар гӯшаи марказии пойтахт симои меъморию фарҳангии Душанберо боз ҳам ғанӣ намуда ба пойтахти кишвар ҳусну таровати дигар бахшидааст. аз ҳар гӯшаи бино шаҳомати меъморӣ, андешаи миллӣ ва завқи баланди ҳунарӣ эҳсос мешавад. пешвои муаззами миллат зимни шиносоӣ бо имкониятҳои бино ба роҳбарону мутахассисони масъул ва устоҳои гулдасти тоҷик барои бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда анҷом додани корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода ба онҳо изҳори сипос намуданд. ҳар як иншооту биное ки мо бунёд мекунем барои як рӯзу ду рӯз нест. тарзе бунёд кунем ки садсолаҳо ба ин миллат ва ба ин мардум хизмат расонад. дар тарҳу ороиши Театри Миллӣ меъмории муосир бо унсурҳои нодири санъати тоҷикона ба ҳам омадааст. нақшу нигор, ҷузъиёти ороишӣ, шаклу тарҳи толорҳо, ороиши дохилию берунӣ ва унсурҳои бадеӣ бо назардошти фарҳанги миллӣ ва талаботи меъмории муосир иҷро шудаанд. инҷо метавон пайванди таъриху тамаддуни чандин ҳазорсолаи миллати тоҷикро бо дастовардҳои меъморӣ ва технологияи замони муосир ба таври равшан мушоҳида кард. барои бунёд ва таҷҳизонидани ин иншооти бузурги фарҳангӣ аз беҳтарин маводи сохтмонӣ ва ороишӣ, техникаву таҷҳизоти муосир истифода гардидааст. аммо аз паси ин шаҳомати имрӯз як роҳи тӯлонии заҳмат, меҳнат ва талош меистад. ҳанӯз 17 марти соли 2015 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ хишти аввали Театри Миллии Тоҷикистонро гузошта ба корҳои сохтмонӣ оғоз бахшиданд. аз ҳамон рӯзи таърихӣ сохтмончиён, муҳандисон, меъморон, тарроҳон, мутахассисон ва устоҳои моҳир даст ба кор шуданд. солҳо сипарӣ гардиданд. санг бар санг, хишт бар хишт ва нақш бар нақш қасри бузурги фарҳангӣ қомат афрохт. имрӯз натиҷаи он меҳнати созанда пеши назари сокинони пойтахт ва меҳмонони кишвар қарор дорад. мардуми ойроитавор мо тоҷикон шаҳрсозу шаҳрдор будем, меъмор будем. роҳи тай кардаи мо дар зарфи қариб 35 соли гузашта бар ало нишон дод ки мардуми шарифи Тоҷикистон ба анҷоми корҳои бузург қодиранд. ватани хешро сидқан дӯст медоранд ва барои ҳимояи истиқлолу озодии сарзамини аҷдодии худ ҳамеша омода. бинои Театри Миллӣ аз 2 ошёнаи зеризаминӣ ва 5 ошёнаи рӯизаминӣ иборат буда, баландии он ба 34,5 метр мерасад. барои бунёди он наздики 3 гектар замин ҷудо гардидааст. аммо рақамҳо танҳо як қисми шаҳомати ин иншоотро нишон медиҳад. шукӯҳи воқеии Театри Миллӣ дар фазои дохилии он, дар толорҳои бузург, саҳнаҳои муосир ва имкониятҳои васеъи эҷодӣ таҷассум меёбад. Театри Миллӣ дорои 3 толори асосӣ ва шумораи зиёди толору ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. толори асосӣ барои 2500 тамошобин пешбинӣ гардидааст. толоре ки метавонад ҳазорон нафарро дар як вақт ба олами сеҳрангези санъат ворид созад. ҳамин рӯзе ки ҷаноби олӣ ҳаминҷо 3 апрел ҳузур доштанд, муҳтарам ҷаноби олӣ гуфтанд ки сокалон аз ҳамин ман охири театр мешинам
аз инҷа ягон ҳофиз ё ягон баранда бе баландгӯяк гап занад, бояд ман шунавам. саҳнаи бузург ва ҷойи махсус барои оркестр имконият фароҳам меорад ки дар ин ҷо намоишномаҳои театрӣ, опера, балет, консертҳои симфонӣ ва дигар чорабиниҳои сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор гарданд. баландии толори асосӣ 18 метрро ташкил дода, тарҳи он бо назардошти талаботи муосири санъати саҳнавӣ таҳия шудааст. дар баробари толори асосӣ ду толори дигар низ барои баргузории чорабиниҳои фарҳангию маърифатӣ, конфронсҳо ва консертҳо пешбинӣ гардидааст. яке аз он 1000 ҷои нишаст ва толори конфронсӣ барои 1115 нафар пешбинӣ гардидааст. синхронный перевод, яъне ки дар ин ҷо вақте ки маҷлисҳо ё конференсияҳои байналмилалӣ баргузор мегарданд, пурра тарҷимонон аз ду тараф метавонанд ки бо тамоми забонҳо яъне ки тарҷима кунанд. ҳамин тавр театри миллӣ метавонад ҳамзамон мизбони чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ бошад. аммо ин қасри фарҳанг танҳо барои тамошои намоишҳо сохта нашудааст. дар бинои театр ҳуҷраҳои тамрини солистҳо ва гурӯҳҳои хор, ҷойҳои либоспӯшӣ, сехҳои пардоздиҳӣ, либосдӯзӣ ва пояфзолдӯзӣ, утоқҳои равшанидиҳӣ, студияҳои сабти аудио ва видео ва дигар бахшҳои зарурӣ ҷойгир шудаанд. дар ошёнаҳои гуногуни бино ҳуҷраҳои кории маъмурият, осорхонаи театр, ҷой барои намоиши мусаввараҳо, толорҳои қабули меҳмонони олиқадр, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти хизматрасон мавҷуданд. яъне ин ҷо асари саҳнавӣ танҳо намоиш дода намешавад, он аз андеша оғоз шуда дар ҳамин муҳит офарида, таҳия ва ба саҳна бароварда мешавад. барои ҳунармандон ва кормандони театр шароити муносибу замонавии корӣ фароҳам оварда шудааст. ҳар як ҷузъи ин маҷмӯаи бузург ба он равона шудааст ки эҷодкор битавонад бо хотири ҷамъ ва имкониятҳои зарурӣ асари нав офарад. дар се толор метавонад баробар се чорабинӣ доир шавад ки якеш ба дигариш халал намерасонад. ҳам аз ҷиҳати акустика, яъне шунавоӣ ё садо, ҳам аз ҷиҳати биниш, дидан, яъне саҳна барои намоён будани саҳна, амалҳои саҳна барои намоён будан ба тамошобин, ҳамаи шароит мувофиқ аст, ҳамаш санҷида шудагӣ аст. мутахассисони беҳтарини дунё омада кор кардагӣ ҳастанд, якҷо бо мутахассисони тоҷик. театри миллӣ бо 17 лифти мусофирбару боркаш ва 6 эскалатор таъмин гардида, меҳмонхона барои 136 ҷойи хобу истироҳат низ пешбинӣ шудааст. дар ду ошонаи зеризаминӣ таваққуфгоҳ барои 250 мошин ва ҳуҷраҳои зиёди техникӣ ва ёрирасон ҷойгир шудаанд. бино бо низомҳои муосири гармидиҳӣ, ҳавотозакунӣ, салқинсозӣ ва дигар таҷҳизоти муҳандисӣ муҷаҳҳаз гардидааст. ҳамаи ин имкониятҳо театри миллиро ба як маҷмӯаи мукаммали фарҳангӣ табдил медиҳанд. аз нигоҳи техникӣ низоми ин театр воқеан нодир аст. ман онро яке аз беҳтарин системаҳое медонам ки то имрӯз дар татбиқи онҳо иштирок кардаам. вале бузургии ин иншоот танҳо дар андоза ва таҷҳизоти он нест. бузургии воқеии он дар рисолати фарҳангии театри миллӣ мебошад. фарҳанг оинаи миллат аст. саҳна бошад маконест ки дар он таърих, ормон, муҳаббат ба ватан, арзишҳои инсонӣ ва сабақҳои зиндагӣ ба забони санъат ба тамошобин расонида мешаванд. театр дар тарбияи маънавии ҷомеа, таҳкими худшиносии миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои таърихию фарҳангӣ нақши бузург дорад. аз ин рӯ бунёди чунин як қасри бузурги фарҳангӣ шаҳодати таваҷҷӯҳи хоса ба рушди санъат ва эҷоди шароити мусоид барои аҳли фарҳанг мебошад. яке аз виҷагиҳои асосии театри миллӣ дар он аст ки технологияи муосир бо унсурҳои фарҳанги миллӣ ҳамоҳанг гардидааст. дар ороиши дохилии бино нақшу нигор ва унсурҳои хоси санъати тоҷикӣ истифода шудаанд. ҳар нақш гӯё қиссае аз таърихи миллатро бозгӯ мекунад. ҳар ҷузъи ороишӣ пайванди имрӯзро бо гузашта нишон медиҳад ва ҳар гӯшаи ин қасри бузург баёнгари он аст ки миллати тоҷик дар замони соҳиби истиқлолӣ ба ҳифзу эҳёи фарҳанги миллӣ ва муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамояд. дар даврони соҳиби истиқлолӣ барои рушди инфрасохтори фарҳангӣ ва фаъолияти муассисаҳои театрӣ тадбирҳои зиёде амалӣ гардиданд. аз ҷумла 6 театр дар шаҳри душанбе, 7 театр дар вилояти суғд, 4 театр дар вилояти хатлон ва 1 театр дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон фаъолият мекунанд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ як қатор муассисаҳои нави театрӣ таъсис ёфта, биноҳои театрҳои мавҷуда таъмиру навсозӣ гардиданд. ҳамаи ин иқдомҳо бо як ҳадафи муҳим, рушди санъат, дастгирии аҳли фарҳанг ва фароҳам овардани шароити муносиб барои эҷод равона шудаанд.
акнун театри миллӣ метавонад ин равандро ба марҳилаи сифатан нав ворид намояд. ин ҷо саҳна барои эҷоди асарҳои бузург омода аст. ин ҷо имконият барои тарбияи истеъдодҳои нав фароҳам шудааст. ин ҷо метавон беҳтарин саҳифаҳои таърихи миллатро ба саҳна овард. ин ҷо метавон аз қаҳрамонони таърихӣ, чеҳраҳои барҷастаи адабиёти фарҳанг, зиндагии мардум ва ормонҳои насли имрӯз асарҳои ҷовидона офарид. ва шояд аз ҳамин саҳна садои ҳунармандони ҷавоне баланд шавад, ки солҳои баъд санъати тоҷикро дар саҳнаҳои бузурги ҷаҳон муаррифӣ хоҳанд кард. имрӯз дарҳои театри миллӣ барои мардум боз шуданд. аммо бо боз шудани ин дарҳо гӯё дари як ҷаҳони дигар низ кушода шуд. ҷаҳони саҳна, ҷаҳони мусиқӣ, ҷаҳони образу эҳсос, ҷаҳони таъриху ормон. акнун дар ин саҳна пардаҳо боз мешаванд. дар ин толорҳо мусиқӣ танинандоз мегардад. дар ин саҳна образҳои таърихӣ ва қаҳрамонони асарҳои нав зиндагӣ хоҳанд кард. дар ин ҷо садои ҳунармандон ба қалби ҳазорҳо тамошобинон роҳ меёбад. ин ҷо ашки қаҳрамони саҳна метавонад чашми тамошобинро пуроб созад, хандаи ӯ лабони ҳазорон нафарро боз кунад ва қиссаи ӯ андешаи ҷомеаро бедор намояд. ин аст қудрати театр, қудрате ки на бо девору сутун, балки бо сухан, мусиқӣ, образ ва эҳсос инсонро дигар мекунад. аз ин пас театри миллӣ метавонад ба макони баргузории муҳимтарин чорабиниҳои фарҳангӣ, фестивалҳо, намоишҳои театрӣ, опера, балет, консертҳои симфонӣ ва барномаҳои байналмилалӣ табдил ёбад. он метавонад тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари дорои фарҳанги ғанӣ, санъати баланд ва тамаддуни қадима боз ҳам бештар муаррифӣ намояд. аз хишти аввал то пардаи аввал, аз сохтмон то саҳна, аз нақша то воқеият, аз заҳмати сохтмончиён то эҷоди ҳунармандон. ин аст роҳи тайкардаи театри миллӣ, роҳе ки 11 сол пеш аз гузоштани хишти аввал оғоз ёфт ва имрӯз ба як давраи нав расид. давраи нав, давраи зиндагии воқеии театр, давраи офаридани намоишҳои нав, давраи кашфи истеъдодҳои нав, давраи рӯи саҳна овардани қаҳрамонони таърих ва образҳои ҷовидонаи адабиёти тоҷик, давраи муаррифии фарҳанги миллӣ дар саҳнаҳои бузурги ҷаҳон. шояд солҳои баъд вақте пардаи ин саҳна боз мешавад, тамошобин дар паси ҳар намоиш заҳмати ҳазорон нафарро ба ёд дорад, заҳмати онҳое ки ин қасрро бунёд карданд, то имрӯз ҳунармандон дар он орзуҳои худро ба саҳна оваранд. театри миллӣ акнун як бино нест, он макони ҳифзи арзишҳои миллӣ, тарбияи маънавии наслҳо ва муаррифии таъриху тамаддуни тоҷик мебошад. бунёди театри миллӣ аз рӯзҳои аввал барои кормандони ширкати ТГМ масъулияти бузург ва мояи ифтихор буд. иншоот дорои тарҳи нодир ва меъмории муосир мебошад. ҳар як марҳилаи сохтмон аз мутахассисон маҳорати баланд, заҳмати пайваста ва муносибати ҷиддиро талаб мекард. маҳз бо талошу кӯшиши шабонарӯзии кормандон ин лоиҳаи бузург ба таври шоиста амалӣ гардид. дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи муосири меъморӣ бунёд гардидани театри миллӣ роҳнамо буданд. ин қаср барои имрӯз бунёд шудааст, аммо ба фардо нигаронида шудааст. бале, барои насли имрӯз ва наслҳои оянда, барои он ки ҳар кӯдаке имрӯз ба ин толор ворид мешавад, шояд фардо ҳунарманди бузург шавад. барои он ки ҳар ҷавоне ки имрӯз дар ин саҳна ҳунар меомӯзад, пагоҳ парчами фарҳанги тоҷикро дар саҳнаҳои ҷаҳонӣ боло барад. барои он ки номи Тоҷикистон дар ҷаҳони санъат бо фарҳанги воло, ҳунари асил ва арзишҳои миллӣ боз ҳам баландтар садо диҳад. имрӯз дар маркази шаҳри Душанбе қасре қомат афрохтааст, ки деворҳои он аз сангу оҳан сохта шудаанд, аммо рӯҳи он аз фарҳанг, ҳунар ва ормони миллат сарчашма мегирад. театри миллӣ ин маконест, ки таърих ба саҳна меояд. ин ҷоест, ки адабиёт ба образ табдил меёбад. ин ҷоест, ки мусиқӣ ба эҳсос мерасад. ин маконест, ки истеъдод ба ҳунар ва ҳунар ба мероси миллат табдил меёбад. ва акнун дар остонаи 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пардаи як саҳнаи бузург боло меравад. саҳнае ки метавонад садои фарҳанги тоҷикро баландтар кунад. саҳнае ки метавонад орзуҳои эҷодии наслҳои навро ба воқеият табдил диҳад. саҳнае ки дар он гузашта, имрӯз ва фардои миллат бо ҳам мепайванданд. театри миллӣ акнун омода аст. омода аст, ки саҳнаи таърихи навини фарҳанги тоҷик гардад. омода аст то дар қалби Душанбе ва дар фарҳанги миллат ҷойгоҳи хосаи худро пайдо намояд.